падараш 28 сол барои акт содир кардани ҷиноятҳои террористӣ. дар ин нишаст вазири корҳои дохилӣ ба суолҳои хабарнигорон дар бораи чанд қазияи соли гузашта ки ба ин ниҳод рабт дошт посух гуфт. Яке аз саволҳои хабарнигорон дар бораи Нилуфар Раҷабова буд. ҷавонзане ки ба гуфтаи худаш ба хотири пӯшидани сатру ҳиҷоб аз сӯи як корманди полиси ноҳияи Сино таҳқир шудааст. Аммо Рамазон Раҳимзода ин сару садоҳоро рад кард. Тамоми сохторҳои давлатӣ санҷиш карданд. Ин нафар нисбати кормандон таъқир кардагӣ майдаобошӣ кардаи суд қарор шуд баровард, ҷарима кард. яъне нуқтамон суд дигар ягон ҳаракати кирдори ҷиноятӣ аз тарафи кормандон муайян нашудааст. мавзӯи дигаре ки миёни хабарнигорон ва раҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ба баҳс кашида шуд, ҷинояткорӣ дар миёни ноболиғон буд. ба иттилои вазир соли гузашта дар байни ҷавонон ва ноболиғон бештар аз 6000 ҷиноят содир шудааст. чанд моҳи охир мақомот пайваста аз мусодираи силоҳи сард аз ҷавонон хабар медиҳанд. новаста гузарондани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва пешгиркунандаву тағриботӣ дар ин давра аз тарафи ноболиғон 873 ҷиноят ва аз тарафи ҷавонон бошад 5255 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. Рамазон Раҳимзода аз ҳамкории мардум бо пулис дар ошкор кардани ҷиноятҳо ситоиш кард. Ба гуфтаи ӯ, маҳз ба ин хотир аз 22000 ҷинояти содир шуда дар соли гузашта бештар аз 85% онҳо ошкор шудааст. ҳарчанд дар ин нишаст оморҳои зиёд пешниҳод шуд, аммо вазир на ба ҳамаи суолҳои хабарнигорон посух гуфт.